якчанд парвандаҳои ҷиноятӣ вобаста ба тасарруфи маблағҳои кредитӣ ки аз Агробанк гирифта шудааст ба ҷои соҳибкорҳои мушаххас ба мақомоти судӣ ворид гардиданд ва як қисми онҳо мавриди варсӣ қарор дода шуданд. аз ҷумла аз ҷониби суди шаҳри Душанбе парвандаи ҷиноятӣ нисбати Ҳаёев Исматулло ва 3 нафар ҳаммаслаконаш 3 нафари дигар мемонем қарор дода шуд. маъруф кардани муки бо роҳи кредит гирифташуда ки дар маҷмӯъ маблағи умумии зарари расондашуда ба Агробанк қариб 80 миллион сомонира ташкил медиҳад ва муддати 11 сол аз озодӣ маҳрум карда шуд. дар баъзе воситаи ахбори мо хондам чанд рӯз пеш навиштам ки 8 сол Ҳаёев Исматулло зиндонӣ шуд. маълумото дурӯғанд. расман он чизе ки бо ҳукми суди шаҳри Душанбе аст 11 сол аз озодӣ маҳрум карда шудааст. хоб шахсе ки вобаста ба тасарруфи маблағҳои доир ба сохтмони чойхонаи бо номи рамзии Харбуза дар шаҳри Ҳисор ин парванда низ аз ҷониби суди ноҳияи Сиёр ба фикрам мавриди баррасӣ қарор дода шуд ва шахсе ки маблағҳоро тасарруф кардааст ба муддати 7 сол ё 8 сол тахминан ҳозир номер нест ба фикр ба ё 7 ё 8 сол аз озодӣ маҳрум карда шудааст. бо ҳамин парванда Шарбатов Илҳом Камандир фамилияш ки буд? Илҳом Камандирам барои маблағҳое ки аз Агробанк кредит гирифтаи маблағҳоро нагардодан ба муддати 9 сол аз озодӣ маҳрум карда шуд ва рафти баррасии парванда зери назорати бевоситаи робирияти судёвӣ қарор дорад. мо тамоми чораҳоро меандешем ки масъалаи ба ҷавобгарии ҷиноятӣ кашидани ин шахсон тибқи талаботи қонун мавриди баррасӣ қарор гирад ва ҳамчунин масъалаи баргардондани зараре ки ба ин бонк расонда шуд.